азизбек султонов ва амирҷон сафаров ҳамагӣ дар ҳайати барои рақобат кардан бар муқобили дастаи Насрулло Кабиров имрӯз бо чунин ҳайат дар майдон аст. Солона Хусин ҳамларо мебинем. Зарба ва туп ба тири дарвозаи Шорух Қирғизбоев бармехӯрад. Кам буд зарбаи Шорух Сангов ба тири дарвоза то ҷои муваффақ шавад дар ин дидор. Чаро ки дастаи Саравшан дар бозии гузашта аслан чунин имкониятҳои голзанӣ надошт ва дар ҳамин сурат буд ки аз як имконият бозингарони Кӯктош истифода бурданд ва ҳисобро 1-0 ба фоидаи худ карданд. Ҳоло бошад дастаи Файзкан такроран мебинем ки чӣ гуна ҳуҷуми хуб буд дар иҷрои бозингарони мизбон. Аввалан Файзкан фурсат ба миён овардан. Биёед бубинем ки ҳолати офсайд буд ё на. Умуман ҳолати офсайд набуд ва дар ин вазъият ҳам ягон хел ҳолати ғайрибозӣ ба қайд. ҳуҷуми навбатии Кӯктош зарба ва Севиёли дарвозабон. ҳамлаи навбатӣ дар иҷрои бозингарони Файзкан. Шорух пас медиҳад ба канор. Имконият зарба гол. Файзкан то дақиқаи 25-уми рақобат ба задани ду гол даст меёбад. дар ҳар ду ҳолат ҳам Шорух Сангов пас медиҳад ба Абдухалил Боронов. Тими миллии кишвар Шорух Қирғизбоев дарвозабони дастаи Кӯктош аст. Добро дар ихтиёри дастааш нигоҳ медорад. Партоб заминӣ ба дохили ҷарима гол ва хетрики Абдухалил Боронов. 3-0 мешавад дӯстон. ин мавсим бошад дар ҳайати дастаи Файзкан. Абдухалил Боронов бозиҳои худро шурӯъ кард ва бубинед чӣ тавр аз миёни иҷро кардаи капитани дастаи Файзкан соҳиб гардад аз назди Муҳаммад Саломзода. ҳуҷуми навбатӣ дар иҷрои бозингарони Кӯктош. Партоб ба дохили ҷарима гол. Зарба ва бозам туп аз дарвозабон. Назар меандозем ба паси Муҳсинҷон. Исмоилҷон Алимардонов пас ба канори рост. Муҳаммад Саломзода. Партоби ӯ зарба ва ниҳоятан гол. 3-1 мешавад акнун. Муҳсинҷон Абдуғафоров умеди андаз якум ба бозӣ омада буд аз канор паси головар мекунад. зарбаи бусар иҷро садои штаки довар. Зарба дар иҷрои Муҳсинҷон ва Севиёли дарвозабон. хеле зарбаи сахт. ҳуҷуми навбатии дастаи Кӯктош. боз як партоби дигар. На ин зарба буд ҷониби дарвозаи Азимҷон Қараев. Тавонист тӯбро ба дасти худ гирифта. Муҳаммадшарифи Саидхуҷа. Муҳсинҷон Абдуғафоров. зарбаи ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. талоши навбатии бозингарони Кӯктош. зарба ва туп аз лаҳзаи хавфнок ва наздик ба гол буд. ҳамин тавр Насрулло Кабиров довари асосии дидор садои штакашро баланд менамояд. бозӣ байни дастаҳои Файзкан ва Кӯктош бо ҳисоби 3-1 дар даври сеюми